ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границараф бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боварӣ тавсия медиҳем. ширкати Акай Баҳром мебошад ки беҳтарин ширкат аст. мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз. аз номи канали мо Насим Реҷа ҳатман салом расонед. ба ҳаматон роҳи сафед. худо нигаҳбон. дӯстон, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз 4 дар хонаи 10 сотиқ заминай, оби свети доимӣ ҳаста, як меҳмонхонаи алоҳида дорад. ремонтҳояш миёнавӣ қавл дорад. дӯстони азиз, дар ноҳияи Рашт, нархша 500 000 сомон мега, боз арзон мешавад бародаро. марҳамат, касоне ки хонахар бошад, 4 дар хона 10 сотиқ замин, касоне ки хонахар бошед дӯстон, номерҳои ватсапаш, номерҳои дастии мондагӣ занг мизанед ва аз номи канали мо дӯстон ҳатман салом расонед. дӯстон, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Утабузиш меган, ҷамоати Шарура, 8 сотиқ заминаи 3 дар хонаи нашои документош ҳамаш 100% бародаро. 20 000 кирпичи дига дорад. 3 дар хона тайёр барои зиндагӣ кардана ва ошхона, кухни, ҳамоми беруна дорад. 3 хонаи дига фундаментош рехтагия. дӯстони азиз, нархша 247 000 сомон мега. касоне ки агар аз номи канали мо дӯстон салом расонанд, боз иншоалло муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстон, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, дар номерҳои 5696 занг мизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсида шавед ва аз номи канали мо Насим Реҷа дӯстон ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз 8 сотиқ заминаи 5 дар хона дар ноҳияи Дӯстӣ қарор дорад. дар наздикияш мактаб, магазин, масҷид, духтурхона ҳастае. 4 тарафи хона маҳкам, нархша 220 000 сомонӣ мега. хулоса 3 дар хона бародар дидесе мақсад намехел коробка, дари дигаш пастак барои зиндагӣ кардана ҳастае. арзон ҳам мешавад. шербачаҳо дар номерҳои 1313 номерҳои ватсаби соҳибшанд. дар номерҳои 54 номерҳои дастишанд бародаро. дар ноҳияи Дӯстӣ тарафҳои Чорумбаргардиш меган. бозори Калон 1 километр дуртар аз хона мебошад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ассалому алайкум бачаҷон, сӯзи хубе, саломатиятон хубе бачаҷон. ма дар миди хонагаи тарафи ами профсоюзу Маяковскию синси кеми ҳоҷатхона ва наш адел набошад, хел нархи дастрас кунед. ман як зани танҳоем, то ами қачи надар қати келинои акоу келинои апоу хеш заборо қати содам. имрӯз ҳамаш келиндо чидан. мара ай хона бировардан ки бубробираҷо табиё ва пеш аз зимистон мара ай хонашон пеш карда буданд. ман дар дали хонаи духтари амаки ӯ бевазананд, қати амо меистодам. худам повур кор мекунам, ойлик мерасонам. ама қасу ман худам ҷамъ кардам. бачак нам Россия рафтагия, бо ин вазъияти Россия и хел шидагия
شکرانه خدا بوده که غریبم یک تنها بوده سومشه جمع کرده روی کیسه یعنی بین این سالده قریب 250 تا کسه جمع کرده در بچه سفته نمی یکون کمیتالیه یکون چیه که بعد از لح نشون میتین من بنویسم این همی نمرم در کارتا دارم این قیقه پرتو یا سومه چکون کنم یک لح نشون میتین یادمم کنه باور کنه ایدن پیشم کنم که برای تجربتم بیام. دوستانی عزیز، 5 ایلولی ما مغازه فروشی هستند، مغازه запчасти اوپل و مرسدس. магазин дарозиш 8 метр ва 8 ба 5 мебошад дар шаҳри Душанбе автосервис. нархша бо маслиҳат гуфтагиям дӯстони азиз. срочно сум дар кор. касоне ки агар нархша масла бо маслиҳат мекунем, марҳамат вариантҳои алиширам ҳастанд. дар номерҳои 0997 ватсапша дар номерҳои 7499 номерҳои дастиша дӯстони азиз. мағозаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе автосервис. срочно сум дар курай, нархиш бо маслиҳат ана вариантҳои алишира мақсад мебинед ба ягон хона ё ки ба ягон мошин харида иваз карда мешавад. марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мо дар сомонаи YouTube канали нав кушодем бо номи Арзон TJK. дар ин канал фақат хонаҳои фурӯши арзонека барашон пешкаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш бачаҳо подписатсия кунед ва дар комментария Арзон TJK ба пеш мебаред. ссилкаи канали дуюмон дӯстон дар комментария закрбит карда. аз ҳаматон хоҳиш дорем подписатсия кунед. дастгири шумо пештаримост. раҳмат барои дастгиритон. дӯстон мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, мойкаҷ тезгари болош меган. се дар хонаҳай 6 сотиқ заминай, хона бо хишти пухта бардоштагиай. оби светам ҳастай. се дар хона як калидор, так як хона падвал, ду хона калидор шикатур кардагиай. дару тиреза дорад, оби свети постоянӣ ҳастай. рӯпарӯи кирпичзаводи мойкаҷи диш меган дӯстони азиз. шаҳри Душанбе. касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, нархша 230 000 сомонӣ мега бо савдо дорад. дар номерҳои 7500 занг медиҳед дӯстон. маълумоти пурро аниқтаи хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед. дӯстон, эълон ба хурду калон. касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошташед, барои реклама кардан чизе доред, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон трактор, ягон мошин, марҳамат дӯстон дар WhatsApp равон кунед. иншоалло ки дар ояди оянда ҳатман рекламаш мекунем. подписатсия фаромӯш накунед. дастгири шумо пешаи мо себашо. лайкора фаромӯш накунед. мегузарем ба хонаҳои имрӯза. дӯстони азиз, 8 эълони мо замини фурӯшӣ ҳастае ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи Чоруш меган, маҳаллаи Заринқул. 8 сотиқ заминай, нархша срочно фурӯхтан дар корай, нархаш 35 000 сомонӣ. 300 метр дуртар мактаб ҳастай, оби светам ҳастай. дидесен хай дӯстони азиз, ин замин фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, арзон ҳам мекунад дӯстони азиз. марҳамат дар номерҳои 2371 номерҳои ватсапшан ва дар номерҳои 3950 номерҳои дастишан занг мезанед. маълумоти пурро аниқтаи заминро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон, мегузарем ба 9 эълони имрӯза.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз дар истигузашт дар шаҳри ваҳдат 3 дар хонаи 6 содиқ заминай. хулоса дидесен дӯстони азиз хона дар чӣ ҳолате гирдиш маҳкам дароза часпондагӣ. хона дӯстони азиз 3 дар хонаи мақсад бо семиблок бардоштагӣ дар шаҳри ваҳдат дар истигузараш мегӯянд. нархша 90 000 сомон мегӯяд. боз касоне ки хадро амин бошанд муомила ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз дар номерҳои 3737 занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи суҳбат пурсон шавед. ва дӯстон касоне ки ягончи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кандоша бошед мошин ё ин ки хона замин квартира дар ватсап равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳаракат мекунем рекламаи хубиш. дӯстони азиз эълони навбатии мо замини фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи ғозималик кӯчаи раиси ветиш мегӯянд 16 содиқ замин. нархша 40 000 сомон мегӯяд. боз муомилаи хуб дорад. касоне ки дӯстони азиз дар ноҳияи ғозималик хона кофтеса эзо ки замин кофтеса бошен марҳамат 16 содиқ замин арзон ҳам мешавад. нархаш бениҳоят арзон 40 000 сомонӣ. боз муомила дорад. нашоди документаш ҳамаш 100%. дар номерҳои 96 80 занг бизанед. дӯстон маълумоти пурро аниқтари заминро аз худи суҳбат дастрас кунед. дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони азиз. раҳмати калон барои дастгиритон дастгиришон пешаи мост. ана касоне ки ягончи барои фурӯхтани реклама кандоша бошед марҳамат дӯстон дар ватсап равон кунед. иншоалло ки дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дастгири шумо пешаи мост. то видеои оянда хайр. дӯстони азиз 11 эйлони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 3 дар хона 4 содиқ заминай. оби свет ҳам дорад. шаҳри ваҳдат қарор дорад. хона деэтажаи дар шаҳри ваҳдат деҳаи амон шайхш мегӯянд. нархша 178 000 сомон мегӯяд. боз муомила дорад дӯстони азиз. марҳамат касоне ки аз шаҳри ваҳдат хонахар бошед шаҳри ваҳдат деҳаи амон шайх оби светам ҳастаи 3 дар хона 4 сотиқ замин. дар номерҳои 61 26 занг бизанед дӯстон маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед.